нашри навбатии барномаи тилоятии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти косатарош раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода майдончаи варзиширо мавриди истифода қарор дода, бо ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ шинос гардид ва собиқадорони меҳнатро мавриди аёдат қарор дод. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузоришҳои хабарнигорони мо. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Косатарош ташриф бурд. раиси шаҳр ва ҳайати ҳамроҳонашро дар даромадгоҳ, раиси ҷамоат ва дигар фаъолон пешвоз гирифтанд. аёдати собиқадорон шахсони ниёзманд ҳамеша ҳамчун нишонаи ғамхориву меҳрубонӣ буда сарвари давлат ҳама вақт қайд менамоянд ки мо бояд миёни мардум бошем ва ёдрас намоем ки давлату ҳукумат ҳамеша ғамхори эшон аст. собиқадори соҳаи маориф Шарифов Маҳмадшафӣ мавриди аёдат қарор гирифт. Шарифов Маҳмадшафӣ 48 сол собиқаи омӯзгорӣ дорад. зимни аёдат гуфта шуд ки ӯ 48 сол собиқаи омӯзгорӣ дорад. аз соли 1975 ба сифати омӯзгори фанни забон ва адабиёти тоҷик дар мактаби миёнаи рақами 25 фаъолияти корияшро оғоз намуда, дар давоми собиқаи корияш ҷонишини директор оид ба таълим, директори мактаб шуда кор намудааст. ӯ яке аз омӯзгорони беҳтарин буда шогирдонаш дар тамоми соҳаҳо кор ва фаъолият доранд. дар баробари омӯзгор будан ба иҷодкорӣ машғул буда то ҳол маҳсули иҷодаш дар рӯзномаю маҷаллаҳо нашр мегарданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода изҳор намуд ки зиндагии шумо ба дигарон ҳамчун дарси ибрат буда шогирдон бояд ки аз шумо дарс биомӯзанд. ба раиси шаҳр иттилоъ доданд ки пули мошингузар дар деҳаи Чорбоғ дастаҷамъона бо маблағи 28500 сомонӣ аз тарафи аҳолии деҳа сохта шуда мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. роҳи пиёдагарди маҳаллаи навбунёди деҳаи Чорбоғ аз тарафи аҳолии деҳа ба тариқи дастаҷамъона ба маблағи 25000 сомонӣ соло сохта шуда истодааст. дар доираи сафари кории худ раиси шаҳри Панҷакент аз рафти сохтмони парчам, нишон ва пули мошингузари ҷамоат дида намуда барои ҳарчи тезтар тезонидани кор ба масъулин дастуру супоришҳо дод. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳсайн Солиҳов. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Косатарош раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳои сохтмонии бинои муассисаи таълимии навбунёд дар деҳаи Косатарош шинос гардид. иттилоъ дода шуд ки муассисаи таълимӣ аз 2 ошона иборат буда дорои 24 синфхона мебошад. айни замон корҳои сохтмонӣ дар ошонаи якум ба охир расида, бунёди ошонаи дуюми бино оғоз ёфтааст. бояд гуфт ки дар деҳаи Косатарош айни замон 2 муассисаи таълимӣ фаъолият дорад. бо сабаби зиёд гардидани аҳолӣ ва талабот ба бунёди боз як мактаби дигар бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз ҷониби соҳибкорон ва сокинони деҳа сохтмони бинои мактаби нав оғоз ёфтааст. дар назар аст ки муассисаи таълимии навбунёд пурра бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонида шуда хонандагон дар синфхонаҳои зебову барҳаво таълим гирифта дар оянда номбардори давлату миллат гарданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба сохтмончиён ва масъулон ҷиҳати саривақт ва бо сифати баланд иҷро намудани корҳои бунёдкорӣ дастуру супоришҳо дод. дар деҳаи Косатароши шаҳри Панҷакент майдончаи варзишӣ барои футболи хурд ва майдони волейболбозӣ ба истифода дода шуд. иншооти мазкур бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ, саҳми соҳибкорон ва сокинони деҳаи мазкур дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо харҷи 400 000 сомонӣ бунёд гардидааст. майдончаи варзишӣ бо тарҳи зебову замонавӣ ва ҷавобгӯ ба талаботҳои муосири сохтмонӣ бунёд шуда ҳамчун як макони нерӯмандию солимӣ, ташаккули ҷисмониву маънавӣ ва парвариши насли ҷавону навраси ҷомеа мебошад.
ҷиҳати шабона низ ба варзиш машғул гардидан дар атрофи майдончаи мазкур чароғҳои равшандиҳӣ насб карда шудааст ки ин имкон медиҳад ҷавонон дар вақти барояшон мувофиқ ба варзиш машғул шаванд. гуфта шуд ки ҷои иншооти мазкур пеш як мавзеи нообод буда бо иқдоми созандаи сокинони деҳа акнун ба ҷои дӯстдоштаи наврасону ҷавонон ва ҳатто калонсолон гардидааст. гуфтан ба маврид аст ки қаблан дар деҳаи косатарош ки 5000 аҳолӣ дорад ҷавонону наврасон аз надоштани майдони муосир танқисӣ мекашиданд. акнун дар доираи омодагиҳо ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон онҳо соҳиби майдончаи муосири варзишӣ гардиданд. аз ҷавонони деҳаи мазкур даъват ба амал оварда шуд ки аз чунин имкониятҳои мусоид васеъ истифода намоянд то ҳама намуди варзиш аз ҷумла футбол дар ҷумҳурӣ рушди ҳамаҷониба пайдо намояд. далери бозор, Шовсан Солиев, шаҳри Панҷакент, ахбор. барномаро идома медиҳем. мутобиқи нақшаи корӣ ва дастури роҳбарияти агентии тоҷикстандарти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон кормандони маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент бо фаъолияти корхонаҳои саноатӣ ва соҳибкорони истеҳсолӣ шинос гардида ба онҳо тавсияҳои мушаххас доданд. гурӯҳи кории маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии сардори марказ ҳабибзода умедҷон лутфулло, сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонӣ Алишер Нурмаҳмадов, мутахассисон, намояндагони расонаҳои хабарӣ бо фаъолияти фабрикаи металлургии мис дар корхонаи муштараки Зарафшон шинос гардиданд. сардори маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент ба роҳбарият ва мутахассисони фабрикаи металлургии мис изҳор дошт ки мақсаду мароми асосии мо пеш аз ҳама мусоидат дар истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва воридоивазкунанда ва риояи талаботи стандартҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. сардори коргоҳи фабрикаи металлургии мис Ҳусниддин Тошев, ҷонишини менеҷери ин коргоҳ Раҷабов Сафар, муовини сардори коргоҳи ҷудокунӣ ва таҳшини электродии коргоҳ Олубирди Бобомуродов барои чунин таваҷҷӯҳ ва мусоидат ба роҳбарияти маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарт арзи сипос намуданд ва изҳор доштанд ки воқеан фаъолияти ин коргоҳ рӯз то рӯз беҳтар гардида имкониятҳо барои содироти мис ба хориҷи кишвар бештар мешавад ва онҳо ҳамаи тавсияҳо ва дастурҳои меъёршиносони минтақаи Зарафшонро амалӣ месозанд. мавриди зикр аст ки бо мақсади таъмини корхонаи муштараки Зарафшон дар асоси рушди саноат дар шаҳраки Суғдиён корхонаи нав бо номи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маводҳои ба фарсудашавӣ тобовар яъне саққоҳои фурӯзӣ фаъолият менамояд. гурӯҳи кории маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарт бо ҷараёни истеҳсоли саққоҳои фурӯзӣ шинос гардида ба роҳбарият ва мутахассисони ин коргоҳ дастур доданд ки бояд ҳамаи маҳсулоте ки барои корхонаи муштараки Зарафшон пешниҳод мешавад ба талаботи стандартҳои давлатӣ ва регламентҳои техникии ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқ бошанд ва мавриди тавсиф аст ки пас аз ба истифода додани ин коргоҳ воридоди саққоҳои фурӯзӣ аз хориҷи кишвар коҳиш ёфт ва ин коргоҳ истеҳсолро рӯз то рӯз беҳтар месозад. дар ҷараёни шиносоӣ бо фаъолияти коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ва соҳибкорони истеҳсолӣ гурӯҳи намояндагони маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарт дар коргоҳи қаннодии Зарафшон бо ҷараёни истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ шинос гардиданд. сарвари ин коргоҳ Олимҷон Бозуров иттилоъ дод ки айни замон 20 номгӯй шириниҳои гуногун истеҳсол мегардад ва 12 нафар мутахассисон бо ҷои кор таъмин мебошанд. аз тарафи меъёршиносони минтақаи Зарафшон дастур дода шуд ки бояд ҳамаи маҳсулоте ки дар
коргоҳи қаннодии зарафшон истеҳсол мешавад ба талаботи стандартҳои давлатӣ ва сифат мутобиқ бошад ва дар сурати таъмини ин имкониятҳо харидорон бештар мешавад. роҳбари ин коргоҳ олимҷон бозоров барои чунин ҳамкорӣ ва таваҷҷӯҳ ба меъёршиносон арзи сипос кард. аз рӯи натиҷаҳои ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат донишҷӯ ва омӯзгори коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ба дарёфти ҷойҳои ифтихорӣ шарафёб шуданд. маросими истиқболи ғолибони озмун дар коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент бо ифтихор ва чорабиниҳои хотирмон доир гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар назди бинои муассисаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ғолибони озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллатро бо тантана пешвоз гирифтанд. дар даври вилоятии озмуни мазкур устоди калони коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент Қодирова Салима сазовори ҷои дуввум сипосномаи раиси вилояти суғд ва 7000 сомонӣ гардида бо сари баланд ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифт. ин дастоварди бузургест барои муассисаи мо, гуфт зимни суханронии худ директори муассисаи давлатии коллеҷи тиббӣ Маҳмадмурод Сафаров ва ғолибиятро на танҳо ғолибияти муаллима, балки ғолибияти кулли омӯзгорону донишҷӯён хонд. маврид ба ёдоварист ки донишҷӯи бахши дуюми муассисаи мазкур низ иштирокчии озмуни болозикр буда, ӯ дар даври вилоятии сазовори ҷои севум сипосномаи раиси вилояти суғд ва 3000 сомонӣ мукофоти пулӣ гардида, дар даври ҷумҳуриявӣ бошад сазовори ҷои сеюм диплом ва 25000 сомонӣ гардид. ӯ аз ғолибияти худ қонеъ набуда талош дорад то дар дигар даврҳои озмун иштирок намудаву соҳиби шоҳ-ҷоизавӣ гардад. ба ифтихори пешвозгирии ғолибони озмун дар муассиса чорабинӣ доир гардида ба ғолибон омӯзгорон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. директори муассиса бо падару модари донишҷӯ сухан намудаву аз номи худ ва ҳама омӯзгорон барои тарбияи чунин фарзанд изҳори сипос намуд. дар Фарҷом мудири кафедраи фанҳои дақиқи риёзӣ ва табиатшиносӣ Шоира Нарзиқулова қайд намуд ки талоши ҳама омӯзгорон барои илмомӯзӣ ва иштирок дар озмуну олимпиадаҳо аст. коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент боз ҳам талош мекунад то сафи чунин донишҷӯён дар муассиса зиёд шудаву сазовори ҷойҳои намоён бигарданд ва номбардори волидайну шаҳр бошанд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳҳусайн Солиҳов. шӯрои ҷанговарони интернатсионалистии шаҳри Панҷакент бинобар вафоти сарбози байналмилал Алиев Озодбахт Расулович андӯҳгин буда ба аҳли оила, хешовандону пайвандони марҳум ҳамдардии амиқ баён менамоянд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Пайғом. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.